ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар накунед, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред? ҳар ҳафта аст. Саломат бошед. рӯзи якшанбе. саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ин мошини мо ай граница бромад. Ро. Ака чӣ хел гузашти? 100% гузаштам. Минадорам. Ҳамин барои граница документ дар кора ё не? Не, барои граница документ дар кор нест. Худо ба шукр дар ду ҷомаам документ дошти? Ту документ дошти? Не, документи ман бучидаги буд. Поли бучидаги буд. Ман кадан хай акай ба хас худашам. Чай кар хай минадорам ай фили акай ки мисол дар фили пасти ва баланди дар бармона ҳазор раҳмат акай. Чо ка гузашти ака? Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чоткай. Ина бародаро гузаштан. Қоидави ягон майда чӣ нест. Так што занг бизане, насиб кардагӣ боша. Ҳар рӯза рез дорем. дӯстони азиз, якмин эълони мо дар навори имрӯза квартираҳои фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, Гипразен, Борбада мебошад. як хонага дорад дар такхона, соколни этаж, полпадвал қарор дорад гуфтагай. хона 30 квадратни метр, нархиш 150 000 сомонӣ. боз гуфтагай ки дорем гуфтагай дӯстони азиз, 38 квадратни метр, нархи иш боша 170 000 сомонӣ. ин нархҳо боз савдо мешаванд гуфтагай. техпаспорт доранд. хонаҳо перегородка, монтажи свет, шкатур, тирезаи берун, дари падез, яъне ки стяжкаи пол кадагиянд. нархҳояшон 150 000 сомонӣ, 35 квадратни метраш. боз ҳаста 170 000 сомонӣ, 38 квадратни метр. суруға пушти деҳқонбозор назди бозори вориси Сомон, яъне ки бари мактаб гуфтаги бардоро. марҳамат, номерҳои ватсап мондаги тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, думин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдаки, рӯпарӯи мошинбозор гуфтаги бардоро. масоҳати заминаш 3.5 сотиқ заминай, 5 дар хона мебошад. хона бо газоблок бардоштагӣ ҳастай. обу свет мушкилӣ надорад. нархша 300 000 сомон мега гуфтагай ки касме ки агар ҳамин хонаро бихара, поли документиш када метим дар номаш. муомилаи хуб ҳам дорад. аз номи сомонаи мо насиндеҷа гап занед. муомилаи хуб ҳам дорад бардоро. рақамо барои томос +7 қади ватсап дорад. охираш 5610. дӯстони азиз, марҳамат, занг бизанед ва аз номи канали мо салом расонед. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Якатол гуфтаги бардоро. 6 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай.
гуфтагие ки нашоди оби светаш доимӣ ҳастай, мушкиле нест нашоди оби светаш. Нархи хонара 370 000 сомон мега. Марҳамат касоне ки дар комментарий нависагӣ буд аз шаҳри Ваҳдат хона ба навор буги, иншоалло ки боз муомилаи хубам дорад. Дегдонхона, ошхона, кухне, яъне ки ҳамаи чиз дорад бародаро. Рақамҳо барои тамос 935 97 90 15 хади марҳамат метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, барои мотиватсияи канали мо ҳатман яъне ки дар комментария 500+ монед штоби мо пешравии хубам кунем. Хонаро бо диққат тамошо кунед. Касоне ки хона доред ё ки ягон замин доред барои реклама кардан, дар WhatsApp роё кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. ва дӯстони азиз, 4 эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки 14 микрорайон гуфтагия. Дехонага квартира дар 5 ошона мебошад, 51 квадратни метр. Дӯстони азиз, дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Ваҳдат, доми 5 ошона, хона дар 5 ошона мебошад. Нархи квартира 320 000 сомонӣ мега. Боз муомилаи хубам дорад бародаро. Марҳамат иваз карда мешавад гуфтагӣ ба ягон як хонага дар шаҳри Бохтар бошад. Рақамо барои тамос 0640 хади дӯстони азиз номери WhatsApp дорад. Марҳамат тариқи номери WhatsApp ва номерҳои дастишон хади муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 5-мин хонаи фурӯши мо дар навори имза хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Абдуаваз гуфтаги бародаро. 4 дар хона мебошад, 6 сотиқ замина. Нархи хонара 235 000 сомон мега ки гуфтаги бо савдои хубам мешавад. Марҳамат рақамо барои тамос 918 36 96 68 хади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, хона 4 тарафаш маҳкам аст, яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. Марҳамат касоне ки аз ноҳияи Восеъ дар комментарий нависагӣ буд, иншоалло ки хона беҳтарин хонаи 235 мега. Боз муомилаи хубам дорад. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Хонаи беҳтарин ремонтҳои хуб дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Навобод гуфтагия. дӯстони азиз, нахад десен дурунаш чӣ хел ремонти хуб кардагай. 3 дар хонаҳай 10 сотиқ замина, як калидор дорад. Нарша 250 000 сомон меояд. дӯстони азиз, ина марҳамат хонахарҳо метавонед ҳамин хонаи арзона шумо яъне ки бихаринша гирди атрофи хона маҳкам кардагай. рақамо барои тамос 987 93 02 хади метавонед дӯстони азиз дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Мирзо Турсунзода. дар хонаи пастак дохтагиай 8 сотиқ замина, яъне ки дарвоза часпондагӣ ҳастае гуфтагия ки ба раёни Фархора қарибай. Обу свет мушкилӣ нестай. Нархи хонара 230 000 сомон мега. Марҳамат касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, 230 та бо савдои хуба мешавад. хона дӯстон гуфтагия ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. Марҳамат рақамо барои тамос 31 22 22 98 хади метавонед дар тамос шавед. ҳатман лайкҳоро базоед ва дар канали мо подписатсия кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Бустон, 4 дар хона, 5 сотиқ замина. дӯстони азиз, нархи хонара 235 000 сомон мега. яъне ки бародаро мо ҳамин хонаҳоро фақат маълумоти праша метиҳем, маълумоте ки фақат ба шумо даркоранд, ҳамаро метиҳем. Кадом хона ки ба шумо даркордон бошад, ҳамиёро занг бизанед, иншоалло ки боз дар ки ҷои яъне ки мактаб дорад, нашоди обу свети чиқадар, нашоди документҳои чиқадар, ҳамаша занг зада аз худи соҳибашон пурсон мешавед. рақамо барои тамос 933 90 33 47. нархи хонара
235 мегояд боз савдо мешавад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии асай новостройка мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино 102 микрорайон. доми 15 этажа мебошад бордуро, яъне ки хона худаш дар 13 этажай. нарша 275,000 сомон мега, дехонага яъне ки 44 квадратни метрай. гуфтагие ки стройкаша то моҳи январ яъне ки буд мекунанд, моҳи январ ҳамаша месупоранд. гуфтагие фирма боваринок марамад нархи 275,000 сомони. рақамо барои тамос 935 11 0990 хади метавонед дар тамос шавед. ина шероинар боз квартира арзон гуфтен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки тарафҳои Зарнисор. духонага квартира дар 10 этаж, 43 квадратни метрай. нашоди обу светиш мушкилӣ надорад. нарша 350,000 сомон мега. ихели яъне ки ихели хонаҳоро фақат танҳо дар канали Насим Деҷа шумо тамошо карда метавонед. яъне ки квартираи арзон ва хонаи арзона. рақамо барои тамос 94 56 58 24 хади метавонед дӯстони азиз дар тамос шавед. дӯстони азиз, квартираи навбатиён қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, поёни Корвон Гранзавод. духонага квартира дар 4 этажай, нарша 295,000 сомонӣ мега. марҳамат, рақамо барои тамос 933 73 66 44 хади метавонед дар тамос шавед. шеронар навори мо дар ҳамин ҷо ба охир расид. апаҷону ва акрони азиз, лайкҳоро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр то видеои оянда.